мақомоти расмӣ мегӯянд тақрибан ҳамаи мардуми тоҷикистон хатту савод доранд ки як нишондиҳандаи муҳими пешрафти кишвар аст. намояндагони оҷонсии омори тоҷикистон рӯзи 28 июл дар нишасти хабарӣ дар душанбе гуфтанд 99,8% аҳолӣ хондану навишта метавонанд, ки меъёри аслии муайян кардани савод аст. дар ин нишасти хабарӣ гуфтанд ки натиҷаҳои шумориши аҳолӣ дар соли 2010 дар тоҷикистон нишон дод ки фақат 0,2% хондану навишта наметавонанд, ки аксаран шахсони маъюбанд. бар асоси нишондодҳои созмонҳои байналмилалӣ тоҷикистон аз назари хатту савод доштани аҳолиаш дар яке аз мақомҳои баланд қарор дорад, аммо мушкили аслӣ сатҳи дониши насли ҷавон аст, ки мувофиқ ба талаботи муосир нест ва мақомот дар гузашта ҳам эътироф карданд, ки баъзе аз донишҷӯён ба сахтӣ хондаву навишта метавонанд.